бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозем хубем ва чӣ хеле ки дар аввал дидестед, мехоҳам ба шумо ҳамин канала пешниҳод кунам. Канал аст, канали влогви ва дарсомӯзӣ аз Корея аст. Апаҷонмон ном доранд, Фарзона Дуромада. Маълумот дар бораи Кореяро метавонед аз ҳамин ҷо бигиред. Ду бачаак дорад, Дуромада дастгирӣ кунед, ча ай номи канали мо гап занед. Хеле миннатдор мешавам. Барои реклама барои мо пул додагӣ ай ҳамат эҳтиромада хоҳиш Дуромада подписатсия кунед, лайк монед, аз номи канали мо гап занед. Бисёр чизоро иншоалло ки ёд мегиред. Касе ки дар Корея ёрдамашам мерасонад. Апаҷонмон бениҳоят одами хуб будай. Ман катиш чақчақ кардам. Бениҳоят хуб будай ва барои кӯдакои худ метавонед аз хурдӣ ҳамин забони кореягиро биомӯзед ва дар инҷа забонҳоро низ ӯ ёд медиҳад. ҳамин апаҷонмон ва тамошои Корея бо ҳамроҳии ҳамин апаҷонмон меравед якҷоя ва влоги худмон набоша шурӯъ мекунем. То охири влог бо мо бошед. Боқӣ сарбаланд. Зайчи, зайчи, шоҳсабон, тиса, сенсан, сенбалон, пирах, ба, ҳай, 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 зайчи хуни даимон. Дӯстони азиз, мо рафтем падарка харидем барои малаш, барои зудрӯзи малаш. Як планшетка харидем. Пага саҳар насиб боша сюрприз мекунем барои малаш. Пага дӯстони азиз, видеоро тамошо кунед, лайка бимонед, комментарии пишите, короче. Всё, всем до следующего ролика. Салом алейкум, дӯстони азиз. Мехоҳам ки шумо канали мо дастгирӣ кунед, комментарии хуб бинависед ва лайк бимонед. Ай ҳафти дигар дар канали Фариза ТВ мо эфир мекунем ва видеои нав мепартоем. Мо гулатраф будем. хайр. дӯстони азиз, иҷо боша мо Фаризара чикор мекунем? Фариза Касишта. касишка мекунем. шази моҳои калтаки чӣ хеле касишка мекунем. ози ман хеле ду тақсим мекунам. ша иқа дилуш накашиса ё неке мо касишка мекунем. ира як бор када будам, иқа состар омада буд, анакоз бо мекунем. ша касичка бардор сарти ҷуҷа. И фақат буза нағз мебина, неке мо ира касичка мекунем. Салом гӯ дӯстони азиза. намеги касал шудам, укол кадан мабугу. мабугу шав температура кад Фариза ба укол кадем. Чӣ хел гиря кади? гиря кадай. ина хеле бофта мерам. ша касичка мекунам. ша хай як минутайда касичка мекунӣ, ису мегири ҳуй мекунӣ. ҳами як раҳ мегарда уже мебуроян. ё як бор кадам шам хеле ай баҳор насиб боша ба фақат касичка мекунем. ша манам хелера нағз мебинам. маҳавашам мош дароз буд, фақат ам хеле мекадем. ша хай рӯзе видео мекунем, лекин вай моҳош калтай надидигиеч мои дароз. ша дӯстони азиз, ина бофтем. ша ин тарафаш камтар омад моҳош, барое ки ранги кирмак ҷумид. ин тарафаш бисёр тарак. чӣ хел шуд? ихай кам кам маззаш нест. Фаризара кам кам еркагирӣ кадест. мо ҳамамон дар папамон еркаема. چهار پنج صبح خیر. یه بخد دو سازی ما میخواه یه دو هستون فقط یه جایی زور میره. کجا یه جایی زور؟ کنی خلاج چند تا میری؟ بوسو کن. اوه دراسته کدی؟ نه. دو تا میرفته. پیکنیک
Ядаш пикник, ядаш хуняча ҷонуша. Сиган намасади. Сиганча. Хайр. Хайр, дӯстони азизам. Хатта. Подписаться кунед. 63% уж бе подписаться тамоша мекунед. Подписаться кунед, бу бахилӣ накунед. Рӯзатон бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳат саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи Худо созем хубем. Камтара гирипем тамом. Овозам гирифтагиай. Иҷа тайёрӣ ба зодрӯзи маҳваш. Инҷа торт мепазам озӣ, шоколадный торт ба қаймоқ. Аку кремуш қаймоқ. Баъд ба чормағз. Ина хонамона нигоҳ кунед чи аҳвол кардиям. Бозӣ кардестан. Ин намедонам чишона ҷорӯ читона. Дарахтона. барои руфтан шуд монду биган гу аямҷа сар мешуд то ноҷо кити болои сари ма кити ҳамаш кити бозича. Шумо хеле дӯстони азиз. Инҷа пазам насиб боша охиронда ба нишон медам. дӯстони азиз, нами хел торта тайёр кардестем. Чӣ хеле ки медонед гудако нағз мебинад нами свет дорака. Барои аму ҳам хеле ороиш додестамш. дӯстони азиз, нами хел хай навистум. Хай ма мактабдам хондагӣ мам метонам навистам. Каҷала паҷала хай и дафтар неста ки радак дошта боши соз бинависӣ. Барои аму ҳами хел навистум. Зодрӯз муборак маҳваш. ҳозир мерам насиб боша қандак меорам дар болош мечошимо, баъд 0.6 меорам. рақами 6. мемонем насиб боша маҳваш 6 сола меша. дӯстони азиз, анами хелхай торта тайёр кардем. чени зурмо мегем. чени метонистагимон ба маҳсулотҳои даст расак. нами хел тайёр шуд. ҳатман пага брида дуруншам нишон метиҳем. влоги пагаҳинара интизор бошед. влоги завқовар мешава, сурприз. реаксияи маҳваша мебинем пагада. хай пага зодрӯзи маҳваша сурприз мекунем, ша интизор шавед. дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонем. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз. Dostonie aziz derazdan man chia aderazdan ma بیاید تو خانه ما بیاید درازه اپای معوش خیر